ассалому алайкум ба ҳама ҳозирони дар толор нишаста, хусусан ба бародари азизу муҳтарам доктор Зокир Найк. мо кайҳо боз ҳамдигарро надида будем. мо пештар дар Пинанг зуд вомехӯрдем, вале акнун шумо ба сабаби баъзе аз мушкилиҳо ба минтақаи мо ташриф оварданро бас кардед. хуб, бахайр аст. ман худам аз Пинанг ҳастам ва бо тамоми аҳлу оилаам барои дидани шумо омадаам. онҳо ҳамеша мехостанд ки шуморо аз наздик бубинанд. машааллоҳ, мо ҳамеша шуморо тариқи телевизион тамошо мекардем ва акнун зинда дар пешамон мебинем. суоли ман чунин аст. машааллоҳ, мавзӯи баромади имрӯза ислом роҳи ҳал барои башарият. аммо аламовар аст ки имрӯз дар саросари ҷаҳон мо мушоҳида мекунем ки дар Сурия чиҳо рух дода истодааст. мусалмонон мусалмононро мекушанд. дар Яман мусалмонҳоро мекушанд. дар Мянмар, бале, мо ҳама медонем, амалиёти бераҳмона несту нобуд кардани мардуми роҳинҷа вуҷуд дорад. мо ҳама медонем. пас мо ҳамчун мусалмон чӣ роҳи ҳаллеро бояд ба пеш гирем? дар Яман чӣ шуда истодааст? дар Сурия чӣ шуда истодааст? мардону занону кӯдакон дар рӯзи равшан кушта мешаванд. мо мусалмонҳо чӣ бояд кунем? мо чӣ кор карда истодаем? мусалмонони тамоми ҷаҳон, лутфан як роҳи ҳалли худро пешниҳод кунед. барои мо мусалмонон ба ҷуз аз намоз хондан, таҳаҷҷуд хестан, дуо кардан ба Аллоҳ, пас аз ин ҳама чӣ коре мо бояд аз мавқеи инсонӣ кунем? илтимос, бародари азиз, як илоҷашро пешниҳод кунед. бародар як саволи хело муҳим доданд. саволи хело воқеӣ. имрӯз мо шоҳиди онем ки чӣ гуна ҷангҳо дар бисёре аз кишварҳои мусалмонӣ ҷараён доранд. дар ҳама ҷо мусалмонон мемиранд, хоҳ дар Яман бошад, хоҳ дар Сурия, чӣ мардуми роҳинҷа, дар Афғонистон, дар Ироқ. аксари инҳо кишварҳои мусалмонӣ ҳастанд. пас мо чӣ коре карда метавонем ба ҷуз аз дуо кардан? аввал мо бояд муайян кунем ки сабаби ин ҳама хунрезиҳо дар чист? хоҳ дар Афғонистон ё Ироқ, хоҳ мардуми роҳинҷа дар Бирма ва ё ҳаводиси ахири Сурия ё Яман, сабаби ҳамаи онҳо чист? сабаби асосӣ дар он аст ки боз ҳам илоҷ ва ё ҳалли инҳо дар Қуръон омадааст. сабаб дар он аст ки душманони ислом ва меҳвари асосии баромади имрӯзаи ман ба он бахшида шуда буд ки чӣ гуна душманони ислом бо ҳар роҳе барои бадном кардани ислом талош мекунанд ва чӣ гуна душманони ислом ҳамлаҳои низомии худро болои кишварҳои мусалмонӣ сафед мекунанд. ман ба шумо як мисоли оддӣ меорам. ҳамаи шумо хуб медонед ки чӣ тавр каме бештар аз 10 сол пеш Иёлоти Муттаҳида эълон кард ки Ироқ дорои силоҳи қатли ом аст. ҳатто CIA, ки ба назар пешрафтатарин ниҳоди иктишофӣ ба назар мерасид, гуфт ки онҳо тамоми далелҳоро дар ихтиёр доранд ки Ироқ силоҳи қатли ом дорад. ин на он аст ки ман як ҷонибдори асили Саддом Ҳусейн ҳастам. ман медонам ки ӯ беҳтарин мусалмони амалкунанда набуд. аммо има чӣ ҳақ дорад ки ба корҳои Ироқ дахолат кунад? якҷоя бо Бритониё ва дигар кишварҳои ғарбӣ онҳо ба Ироқ ҳамла карданд ба иддаои он ки гӯё Ироқ силоҳи қатли ом дорад. соли гузашта дар яке аз ҳисоботҳои Созмони дифоъ аз ҳуқуқи башар хулосае пешниҳод карда шуд ки муҳтавояш он буд ки ҳамаи ин даъвоҳову иддаоҳо қалбакӣ ва бофта шудаанд, то ба дараҷае ки худи Тони Блер, нахуствазири пешини Британияи Кабир, ошкоро бахшиш пурсид. ҳоло ӯ дигар дар вазифаи сарвазир нест. ин хатои бузургтарин дар ҳаёти ман аст, маро бахшед. оё медонед ки чанд нафар мурданд? бар асари ин сохтакорӣ беш аз 5 миллион ироқиҳо ва мусалмонон кушта шуданд ва мо бар ивази он чӣ гирифтем? Мебахшед. ва мо мусалмонон чӣ мекунем? вақте ки душманони номусалмон ба як кишвари мусалмонӣ ҳамла мекунанд, мо мусалмонҳо бошем баҳ зур дастонамонро поён карда мешинем. ва ба назарам рӯзи гузашта буд
дар яке аз гузоришҳои хабарӣ гуфта мешуд ки президенти собиқи Иёлоти Муттаҳида Ҷорҷ Буш дар синни 94-солагӣ даргузаштааст. ӯ яке аз гунаҳкорони оғози ҳодисаҳои 11 сентябр ва ҳамлаи баъдӣ ба Ироқ буд. инро ҷонишини ӯ, ки ҷойи раиси Иёлоти Муттаҳидаро гирифта буд, ташкил кард. мақсади асосии онҳо чӣ буд? захираҳои нафти Ироқро ба даст оварданд. онҳо парвандаи бофтаву сохта бароварданд ва баъд маълум шуд ки $540 миллион доданд. има барои сохтани навори қалбакӣ $540 миллион додааст, ки дар он Ироқ гӯё дорои аслиҳаи қатли ом аст. $540 миллион барои сохтани видео. ва мусалмонҳо айбамон дар чист? айбамон дар он аст ки мо ваҳдат надорем. афғонистон. вақте ки афғонистон бо иттиҳоди шӯравӣ ҷанг мекард, он вақт шӯравӣ душмани амрико буд. амрико бо кӯмаки давлатҳои мусалмонӣ ва қувваҳои афғонистон кӯшиши берун кардани русияро кард. худи Ҳиллари Клинтон дар телевизион баромад карда гуфт ки онҳо барои пуштибонӣ аз Толибон, кӯмак ба Афғонистон ва мубориза бо Русия $8 миллиард сарф кардаанд. онҳоро худашон сохтанд ва баъд худашон террорист эълон карданд. террористи хавфноктар кист? он касе ки ҳамлаи террористӣ анҷом медиҳад ё оне ки онҳоро месозад ва муҷаҳҳаз мекунад? мо бошад чӣ кор мекунем? онҳо ба яке аз заифтарин мамлакатҳои ҷаҳон, Афғонистон, бомбаҳои кассетӣ мепартоянд. бомбаҳои кассетӣ ки ҳангоми афтодан ба бисёр элементҳои ҷангии кассетӣ таркида ҳазорон ва даҳҳо ҳазор афғонҳои бегуноҳро мекушад. мусалмонон бошанд чӣ кор карданд? ҳеҷ чиз. мушкилот дар он аст ки мусалмонҳо ваҳдат надоранд. ба тамоми минтақаҳои ҷанг таваҷҷӯҳ кунед. ҳар боре ки хуни мусалмонҳо мерезад, дар ин хунрезӣ кӣ саҳм дорад? ғайри мусалмонҳо? дар аксари мавридҳо гунаҳгори бесарусомониҳо кист? шумо дар меёбед ки асоси онҳо ҳамеша маълумотҳои бофтаи аз ҷониби душманони ислом пешниҳодшуда мебошад, ки то ба кишварҳои мусалмонӣ зарба зананд, хоҳ барои нафт бошад, хоҳ барои пул, хоҳ барои қудрат ё зарба задан ва ё душмани худро нест кардан. дар гузашта душманони асосии Иёлоти Муттаҳида пеш аз ҳодисаҳои 11 сентябр коммунизм, яъне Русия буд. онҳо кишварҳои мусалмониро барои берун кардани Русия ҷамъ карда буданд. ҳалли ин мушкилот дар Қуръони Карим дар сураи Оли Имрон сураи 3 ояти 103 омадааст ки Аллоҳ мефармояд: ҳама ба ресмони Аллоҳ маҳкам чанг занед ва пароканда нашавед. ресмони Аллоҳ ин Қуръони Карим ва ҳадисҳои паёнбар аст. агар мо мусалмонҳо ба ресмони Аллоҳ ва суханони муътамади паёнбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам маҳкам чанг зада бошем, пас мо дар қуллаи баланди ҳаёт хоҳем буд. агар шумо таърихро хонед, пеш аз нозил шудани Қуръон ҳеҷ кас арабҳоро ҳисоб намекард ва ё эътибор намедод. ин давра бо номи айямул ҷаҳилия, айёми ҷоҳилият маъруф аст. аммо баъди нозил шудани Қуръон арабҳо ба бояи шӯҳрату дунё бархостанд. агар зиндагиномаи паёнбар ва хулофаи рошидинро мутолиа кунед, хоҳед дид ки мусалмонҳо дар дунё мақоми баландтаринро ишғол карда буданд. мо дар ними дунё ҳукмронӣ мекардем ва худи халқҳои гуногун моро ба сӯи худ даъват мекарданд, то ин ки адолату тартибот ҷорӣ кунем. худи ғайримусалмонҳо халифаои моро даъват мекарданд. чаро? то ки ҳукумати фасодзадаашонро сарнагун кунанд. ғарб даъво дорад ки ислом бо шамшер паҳн шудааст. делейси аллакай дар китоби худ бо номи Ислом дар чорроҳа дар саҳифаи 8 посух додааст. худи делейси мегӯяд ки таърих аллакай равшан нишон додааст. таърих аллакай равшан нишон додааст ки афсона ва ё устураи маъруфе ки исломро тавассути шамшер паҳн кардаанд, бемаънитарин миф ва ё афсонаи фантастикӣ мебошад, ки таърихшиносон такрор мекунанд. ин афсона аст. дар он замон мусалмонҳо гирди Қуръону суннат муттаҳид буданд. имрӯзҳо мусалмонҳо парокандаанд. агар кишварҳои мусалмонӣ ва имрӯз зиёда аз 50 кишваре ҳастанд ки дар онҳо мусалмонҳо аксариятро ташкил медиҳанд, агар тамоми кишварҳои мусалмонӣ муттаҳид шаванд, мо як нерӯи тавоно хоҳем шуд. ва агар мо ба Қуръон пайравӣ кунем, пас дар ин мо роҳи ҳалли мушкилоти башариятро хоҳем ёфт. аламовар аст.
вале пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам фармуданд ки дар охири дунё мусалмонҳо зиёд хоҳанд шуд ва имрӯз мо мебинем ки зиёда аз 25% аҳолии ҷаҳонро мусалмонҳо ташкил медиҳанд ва шумораи онҳо танҳо меафзояд, вале онҳо мисли кафк хоҳанд шуд. кафк аз дин дур. мусалмонҳо то рафт аз дин дур мешаванд ва ин дар тамоми дунё рух дода истодааст. кишваре ки мо барои пойбанд буданаш ба Қуръону суннат баробар мешудем, ҳоло аз Қуръону суннат дур мешавад ва ҳар қадар онҳо аз Қуръону суннат дур шаванд, ҳамон қадар мо хору залил мешавем ва дар ин кишвар беадолатӣ бештар мешавад. имрӯз дар дунё амалан ягон кишваре нест ки ба Қуръон ва суннат пайравӣ кунад, амалан ягонто. мушкили мо ин аст ки мо мусалмонҳо ваҳдат надорем, мо парокандаем, мо бо ҳамдигар дар ҷанг ҳастем. кошки мо муттаҳид мешудем. ба ёд доред ки чӣ гуна мо мусалмонҳо барои Фаластин якҷо будем ва имрӯз мо аз ҳам ҷудо шудаем. кишварҳои мусалмоние ҳастанд ки мегӯянд ҳеҷ мушкиле нест. ки Исроил мехоҳад як кишвари мусалмониро тасарруф кунад. ба ин уммат чӣ шуд? гапсари он аст ки имрӯз мо мусалмонҳо аз баъзе инсонҳо дар ин дунё бештар метарсем. назар аз Аллоҳ дида. бале, ҳар кас ба андозае ки имконият дошт ҷавоб медиҳад. агар имкони дуо кардан дошта бошӣ, ҳамон тавре ки дуруст гуфтӣ дуо кун. агар шумо имкони ошкоро гуфтан дошта бошед, аммо ӯ сухан нагӯяд, Аллоҳ ӯро аз имкони сухан гуфтан маҳрум месозад. агар тавоноии муқовимат дошта бошӣ, аммо муқовимат накунӣ, Аллоҳ туро аз нерӯ маҳрум месозад. ба мусалмонони имрӯза нигаред. дар замони пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам мусалмонон фақир буданд. ҳар он чизе ки пайғамбар баъд аз худашон гузоштанд, ин саҳобаҳо ва хулафои рошид буданд. имрӯз мусалмонҳо сарватмандтарин мардум дар ҷаҳон ҳастанд. мо тиллои сиёҳ дорем, сӯзишворӣ дорем. мо чӣ ҳастем? онҳо пойҳои худро бар мо тоза мекунанд. барои аз Қуръону суннат пайравӣ кардан ба шумо молу сарват умуман лозим нест. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васалам гуфтанд: ман аз фақирии умматам на, балки аз фаровониву бойгарии он дар хавотирам. ва имрӯз мушкили ин аст ки мо бой шуда Аллоҳро фаромӯш кардем. кишварҳое ки дороӣ доранд ва метавонанд ки онро дар роҳи Аллоҳ истифода баранд, аммо онро барои мақсадҳои дигар истифода мебаранд. ман ҳатто мисол намеорам, мардум аллакай ҳамаашро медонанд. он дороиҳоро барои ба ришва харидани мардум истифода мебаранд, на барои дин. Аллоҳ ба мо муҳтоҷ нест. мо ва шумо назди Аллоҳ ҳеҷем ва Аллоҳ барои нусрати дини худ ба мо ниёз надорад. Аллоҳ ҳамаи инро равшан овардааст. камаш дар 3 ҷо Аллоҳ дар Қуръон гуфтааст. дар сураи Тавба, сураи Нуҳ, ояти 33, дар сураи Фатҳ, сураи 48, ояти 29 ва дар сураи Ас-Саф, сураи 61, ояти 9. Аллоҳ мегӯяд ки: ӯст ки паёмбарашро барои ҳидояти мардум бо Қуръон ва дини дурусту барҳақ фиристод, то исломро бар ҳамаи динҳо пирӯз гардонад. ва Аллоҳ мегӯяд: кофист ки Аллоҳ миёни ману шумо гувоҳ аст. ҳарчанд мушриконро дини ислом хуш наояд, Аллоҳ ваъда додааст ки дини ислом аз болои динҳои дигар ғолиб мешавад, чӣ бо мо, чӣ бе мо. Аллоҳ ба мои ночиз ниёзе надорад. ӯ бениёз аст ва худаш динашро кӯмаку нусрат медиҳад. Аллоҳ ба мо имкон медиҳад ки то васияти паёмбарамонро иҷро кунем ва аҷр ба даст орем. Аллоҳ ба мо имкон медиҳад ки то оҳанро дар вақти гармиаш кӯбем. ва валлоҳи мусалмонҳо бошанд, аз Аллоҳ ва расулаш ҳар чиз зиёдтар дуртару дуртар мешаванд. ягона илоҷ ин бозгашт ба сӯи Аллоҳ ва расулаш аст. бозгашт ба Қуръон ва ҳадисҳои саҳеҳ мебошад. пас иншоаллоҳ мо ба сӯи сулҳу оромӣ меоем. дар ҳадиси саҳеҳ пайғамбар алайҳи салом мефармоянд: пеш аз фаро расидани қиёмат мусалмонҳо 7 сол бар ҷаҳон ҳукмронӣ мекунанд ва ин беҳтарин вақту замон аст. дуо мекунем аз Аллоҳи поку бузургвор, ҳарчанд намедонем ки ин замон кай фаро мерасад, аммо Аллоҳ аз ширинии ин солҳо чашиданро насиб кунад. аз ин рӯ роҳи ҳал дар ваҳдати мусалмонҳо дар доираи Қуръону суннат ва ҳадисҳои саҳеҳ мебошад. умедворам ки банда ба саволи шумо ҷавоб гуфтам.